аксари донишҳои инсонӣ дар ҳама соҳаҳо танҳо дар китобҳо ки хотираи коғазии инсоният дониста мешаванд мавҷуданд. аз ин рӯ танҳо маҷмӯи китобҳо китобхона ягона умед ва хотираи нобуднашавандаи башарият аст. абдулҳамид самад яке аз нависандагони маъруфи тоҷик мебошад, ки бо асарҳои хонданияш дар дилу дидаи мардум ҷой гирифтааст. биандагони азиз, ин навбат мо ба шумо дар бораи аввалин қиссаи абдулҳамид самад бо номи баъд аз сари падар маълумот хоҳем дод. мавзӯи асосии асари мазкур масъалаҳои оилавӣ ва махсусан муносибати падару писар ва тағоюҷиян мебошад, ки дар замири хонанда дӯст ва постдоштани оилаи худро омӯзонида кирдорҳои зишти дуруягиву пулпарастии одамонро зери танқид гирифтааст. нависанда пасту баландии зиндагӣ ва хислату рафтори одамонро нағз омӯхтааст. дар ҷараёни офаридани симоҳои адабӣ аз ин таҷрибаи зарурии устодона истифода бурда аксари навиштаҳояшро ҷаззобияту ҳасосияти хосае бахшидааст. дар ин замина яке аз довталабони озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст. андешаашро нисбати муҳтавои асар чунин баён дошт: хуштар зи китоб дар ҷаҳон ёре нест, дар ғамкадаи замона ғамхоре нест, ҳар лаҳза аз ӯ ба гӯшаи танҳоӣ садроҳате ҳасту ҳаргиз озоре нест. дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст. соли аввал аст ки иштирок намуда зиёда аз 120 асари бадеъро мутолиа намуда беш аз 1000 мисраи шеърро аз бар намудаам. озмуни мазкур дар тамоми қишорҳои ҷомеа такони ҷиддиеро ба вуқӯъ пайваста аст. маҳз ҳамин буд ки ман хостам дониши худро сайқал дода дар ин озмун аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосири тоҷик иштирок намоям. китобе ки мехоҳам дар бораи он ба шумо нақл намоям яке аз китобҳои бузурги нависандаи машҳури халқи тоҷик абдулҳамид самад баъд аз сари падар мебошад. дар китоби мазкур дар бораи як писарбачае сухан меравад ки тағояшро аз падараш низ бештар дӯст медорад ва ба ӯ рағбат дорад. мехоҳад ки дар хонаи тағояш зиндагонӣ кунад. маҳз ҳамин буд ки аввалин бор тағояш ба ӯ аз мағоза велосипед харида буду. чӣ хоҳише ки писарак мекард, тағояш онро иҷро мекард. ӯ падарашро бад мебинад ва бо падараш бадрафторӣ мекунад. вақте ки падараш садама карда вафот мекунад, амакаш аҷик тамоми дорои падарашро мегираду онҳо камбағал мешаванд. хузрат дар хонаи тағояш бениҳоят азобу уқубатҳои зиёде мекашад. таълифи қиссаи баъд аз сари падар ва умуман тамоми асарҳои дигари абдулҳамид самад бештар аз ҳолату ҳикмати рӯзгори имрӯза манша мегиранд ва дар ҷараёни тасвири симои инсонҳои гуногун кирдор роҳ ба олами ботинии қаҳрамону персонажҳо мекушояд, то хонандагонаш аз ин равзана вориди ҷаҳони бекароне гарданду аҳлашро бишносанду хулосаи даркорӣ бароранд. забони асар пухтаву суфта, муҳовараҳо нишонрасу самимӣ, бандубасташ устокорона ва муҳтавояшон таъсирбахшу сабақомӯз мебошанд. таъссуроте ки ман аз ин китоб аз ин асар бардоштам ин буд ки ҳеҷ як хона, ҳеҷ як кас ба мисли падар шуда наметавонад ва ҳамон меҳру муҳаббатеро ки падар барои мо ҷудо мекунад, ҳамон оғӯши гармеро ки падар барои мо ҷудо мекунад, ҳеҷ кас ба мо дода наметавонад. тавсияам ба хонандагон ҳамин аст ки китоб дар як доираи васеъ аст ва бениҳоят пурмазмуну пурмуҳтаво аст. китобро дастрас карда хонанд, албатта ки пушаймон намешаванд. усули нигори